Машону Аиджа, Real Records Муниси в рухи мамам иджа Нолидан, хундан дар бораи ишқи бевафоӣ гуфтан ки ҷоӣ не ки бо беҷавоб мондан кофтан не ки наёфтан баргард гуфтан касера ки ӯ барнамегарда дигар ишқи мо ту дар куҷоӣ чаро ту бевафоӣ кардаи ту ҷудоӣ мисли мо дигар наёбӣ кардаи ту ҷудоӣ вой мисли мо дигар наёбӣ када чашмонда гуфти нома наги хапам агар нахоҳӣ номта намешнавӣ дар ягон хатам сабаби репои ошиқима ҳама медона кӯи дили дардноки ма чизе мега дигаке ба гӯш қарибш наке наташти аҳмиятам агар хит када бошӣ ҳар ҳарфи аввали хата ҳарфои аввалини хати як то хати шаша ҷамъка номе мебро яке ҷазир кадам рӯзи шаба рӯзои дароз пур азоб ахрабак часпидагӣ шабое ки то саҳар гизаш ба бехобӣ репое ки ба номи ту бадябора раҳна дурка дови чашме ки варақа тар када текстоша курка номи ту нанавистан дар ранги ручка қоқ мешид ранги ёви чашмои ма ки уже қоқ шидан дигар чо фарёд кунам касера бар намегарда ӯ фақат хандара дидай ай чо мефаҳма дарда ишқи мо ту дар куҷоӣ чаро ту бевафоӣ кардаи ту ҷудоӣ мисли мо дигар наёбӣ кардаи ту ҷудоӣ вой мисли мо дигар наёбӣ вақте ки хун медава дар рагам ҷигаракам ба ёди ту зиндаем ба номи ту репакам мебароя интернета телефону mp3да ма муниси иброҳим нестам раҳм битан эфирда ма баи реп фақат кӯчада мемонам абадӣ барое ки хонда намешад дар бораи ту адабӣ барое ки баъди номат ҳақорат меясарда ма да осон набудак тоқат кадану қадарда рафтӣ малине ки нагуфтӣ ма сабабаш чие нагуфтӣ кие мада болотар туда кие ӯ чӣ додад ки надодам ё наметонистам дода ё ки ту кар будӣ ки нашнидӣ иқа фарёда ё ки кур будӣ надидӣ ҳар шаб татире зада алкогол дасти мада фарёд када дугоната бирабин шаву куҷода чӣ ба нигоҳ намекна надониста ки ӯ ҳаваси ёри нава мекна надониста ки ӯ ҳаваси ёри нава мекна